Ба шумо авиакассаи Шаҳнозаро тавсия медиҳем. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ба ватсапшон занг бизанед. Салом алейкум, дӯстони азиз, подписчикои гиромиқадр, ҳама дӯстон, мухлисони азиз, мухлисони ҳаҷв ханда. Мо медонем, ки ҳар чизе ки мо мепартоем, ба хотири шумо аст дар анами канали Қурбон Негматов. Некем ҳози мо дар диёри зебоманд. Салом алейкум, мухлисони азиз. Итрама мижаи. Хай, фақат ту гап мезанӣ. Ман хиёлам ки худам тоқаем. Эй, парадам буда. Манам ҳамиҷаем. Салом, салом. Насиб да ҳамиё будиям. Рости гап, мо айни замон сафари ҳунарӣ дорем ба ноҳияи Данғара. Бисёр як дара дара. Бале, Данғара бубар. Вазм рафтесем, насиб бошад. Ҳозир мо ҳамуҷа рафтесем да. Хулоса, мерем ҳама каса. Мерем, насиб боша, базма давом метем. Машқ кардестем. Машқ гӯш кунем, мо баранда, мо баранда. Ахлати гавза мо суруд хонем. Биё, ихе мекунем, гӯш кунем. Ма баранда эълон мекунем, шумо сар мекунед. Фаҳмо, рафтем. Эълон накун. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дар барномаи мо имрӯз ҳастанд ду бонуи зебо. Манижа ва Муҳайё базми имрӯзаи моро оғоз мекунанд ва мехонанд. Марҳамат, бисаро, ай булбули хушхони тоҷик, бисаро. Бисаро. Ай булбули хониш тоҷик. Марҳамат, Манижа. Бисаро. Марҳамат, бихон, Манижа, ки мардум шуморо гӯш бикунад. Бисаро, Манижа, агар ту бихонӣ, ҳамагон дар ин маҳфил рақсу бозӣ мекунанд. Дара дара. Дара хурам замини дора. Дара дара. Ин хаб намекунад. Дара дара. Данғара бура. Фақат бихор бош, бихор. Э, шумо ду мисра тамом дига нами. Мо ҳамҷо шаҳзод кардагем. Нам азёд кардем. Амина беге бихоре ки ту мефурӯяд. Тамом ина. Бисаро, ай булбули хушхони тоҷик, бисаро, бисаро бихон ина. Марҳамат, Муҳайё бону, бо навбати шумо. Агар шумо бисароед. Ҳоз месароем, бом гап мезанӣ, устод. Не, тамом дига, бас тамом. То вақте ки ман гуфтам, эълон кардам, бихон. Марҳамат. Бисаро. Мол харом ба сар шае, ба рафтаной данғара шае. Ай туфли харом ба пошае, ба рафтаной куҷоша? Хай, почоша. Сангтуда шае, дара дара. Хуб. Данғара бура, хурам замини нав дора. Бисёр овозои ширин, рости гап, қариб ронандаи раҳ мебуромад, овози маҳин дорад. Мо тоқат кардесем, офарини ва ё некем, саломат бошед, овози хуб. Медонед чи, ман шумо як савол дорам ҳарди шумода. Мана, масалан, шумо туи буромадаё ҳам саҳна додам, эълон кард шуморо баранда. Мебуроед саҳнада. Чӣ мегӣ? Якум чӣ мехонем? Якум чӣ мехонем? Якум суруд, мана, масалан. Мо вай туя мақсад дида мебинем, ки мақсад туи бача ҳай. Не, масалан, бача зангир. Бача зангир боша? Шумо сар кардед? Бача зангир боша, хай, мебинем, ки агар хай мебинем, ки зан шуд. Туй туя ячи ячи мехонем, манжа. Мегум, туй туя ячи ячи мехонем. Аввал якум суруд дар любой тур аввал якум суруд ба суруди модар сар мешавад. Саломат бошед, модарон бениҳоят дӯст медоранд. Мегӯяд, ки дури ягона модар, нози фасона модар, аз аллаи ту дунё боғи тарона модар, аз каҳкашон баланд аз қадри ту, қимати ту иззат надорад инсон беҳусну иззати ту. Марҳамат, суруди модар дар иҷрои ду навҷавон, ки нав аллакай бахти худро ёфтанд. Саломат бошед, месароянд. Марҳамат, як суруди модар бихоне як. Бо ҳарча ғарибои мо ҳастанд, модароро ёд кардагианд, ватанро ёд кардагианд. Пешниҳод кардӣ, бихоният аз суруди модар. Ай, я тагамо. Ай кира бихонам, марҳамат шумо. Ай любой кая. Ай кира бихонам? Хай, мана ҳунармандои бисёр нағз дорем, ҳамагон ҳунарманданд миллати тоҷик. Хай, ятша бихон охир. Ай рав барака. Рав баракаш ки? Хай булбулу, хай булбулу. Ха булбулу, ха булбулу. Мега рав баракаш кия? Охи, чӣ гуфти, рав баракаш чия охи? Ба тоҷик равзан душоҷон? Акай дӯстро, туи муборак шавад. Э, муборак шавад. Муборак шудесем, муборак шудесем. Марҳамат. Е, биёен ку, э. Э, хушон хушу кесян, биёен, биёен, бо ман алахон шидам, чӣ нафаҳмидем. Наёмадиам, чӣ гуфтум? Ҳама тинҷа дигар, коротон хуб аст? Не, хуб аст. Уши синема кун. Э, э, Манижа? Чо кардӣ? Биёен, биёен, биёен. Саломат бошед. Салом алейкум. Марҳамат, биёен, хуш омадед. Биёен. Хуш омадӣ, Манижа хонум. Саломат бошед ҳама. Марҳамат кунед. چی میخندی تو؟ یک کیلو باید بخندی. گپی خیلی. تو همین کارک کار نمیکنه. Боз мо дар Сангтуда маърака омадагем. Инаме тағои мо дар кинои овораи ишқа тағои ҳамуда бозӣ кардаги отаи нигинаро бозӣ кардаги бобои нигина ҳавай бозӣ кардаги хак чихешидаги ҳама ҷоиза ки нақше ки бояд ҳамин мусафеда бизанам бечора айросӣ задаги. Ягон ҷой ҳамун филма метавонед шумо ки пешкаши тамошобино бигардонед? Ягон ҷое ки ҷои бозӣ кардаги чӣ хеле буд? Суханоша чӣ буд инҷа? Акун инҷа дар меҳмонӣ акам саломат бошед барои меҳмондорӣ. Бисёр меҳмондорӣ нақс карданд. Хайна кай Дилшод роли кия бозӣ мекунад? Дӯстмуродову шумо роли бобои Нигинара ҳам роли худтона. Ягон як порчаша бозӣ кунед. Ту чӣ буд дар навераи ма ошиқ шидӣ? Вай ма якум бор дидум, рости гап. Барои чӣ? Ошиқ шидум шохе. Вай хушрӯ буд барои ҳавай. Инҷа гапе чиёта гапе ҳаст. Чӣ гапай? Инҷа ягон гапе ҳаст. Ягон маҳал медони ягон маҳал гург ки гӯсфанд ошноӣ надорад. Ира бифаҳм биги ё карата ҷо кун. Ака чихе ака мо гургем ё вай гӯсфанд чихеле шид нафаҳмидем ира тавай. Баъд мефаҳмем суша. Баъди кино мефаҳмем. Хайна Дилшод роли Дӯстмуродо бозӣ кард. Ҳозир Манижа роли кира? Манижа роли Нигинаро бозӣ мекунад? Ман рости гап ман ба киноро тамошо кардаги нестам. Тамом омадам гуфтам ки мақсад ҳамин дар рол бозӣ кардаги. Ай ҷо мерам обязательно ки бобиҷон тамошо мекунам, не ки мара бифаҳмонем ки ман чӣ хеле бозӣ кардаги, ман дар рол бозӣ кунам. Ту навери ма биди он маҳал ҳозир як шуқ дарати ду се парда мечена. Не, навера дамун бачаро гирифтан дар розӣ буд тағои? Не, розӣ набуд. Розӣ набуд ки маҷбурӣ гирезонам бурдаша. Кира? Ҳам духтара? Мақсад духтар розӣ набуд бачаро бигира? Наверам чун ошиқ будайда кино индискай ку анам хел ошиқ буд. Хоҳиям бобоҷон мегирам, нахоҳиям мегирам ҳава мухиш. Ё мегирам ё худ дар ёд мепартам ҳамин дига воема. Дилшодҷон Қодирӣ. Саломат бошед. Микрофонро мегирӣ, аз суҳбатҳо там мегирӣ. Як қарсак мезанем барои ҳамин домоду арӯси имрӯза. Саломат чӣ қадр саломат. Лекин зур рақс кардӣ ба худо. Ҳам хеле рақс кард. Ҳа. Тамом. Тамом, тамом. Саломат бошед. Имрӯз бо даъвати ҳамин ҳунарманди маҳбуби дили мо шумо ҳаҷвнигори беҳтарин акаи Дӯстмурод Донжуан дар ҳамин даргоҳ қадам раҷа намудем. Не ки мардак буре ҳамин давраро камтар кушодтар кунед нағз мешавад. Ҳа? Кушодтар, кушод кунед дар шумо ҷонон бошад. Домод арӯса намебинем. Мегӯяд чӣ хушбахте ки ҷуфте ҳамнишин аст, шиори ишқу доноӣ ҳамин аст. Агар домоди мо ангуштарин аст, арӯси нозанин барои нигин аст. Бигзор ҳамеша нигини дасти шаҳрбача бошад. Саломат бошед, тӯй муборак шавад. Бигзор ҳамеша дар лабони миллати тоҷики мо ханда бошад. Акаи Дӯстмурод Донжуан ван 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 я пеши мо биён биён биён. Ҳамин акара ҳо лабай лабай. Ҳамин акара ман бисёр эҳтиром мекунам. Зинда бош. Ҳамин мегӯям ман да монанда мардак буре монанда. Биниё моля хелая? Илтимос, ай бини чарчақ накун, ман изо мекашам. Як саҳна доштам хати акаи Дӯстмурод. Дӯстмуроди бинидроз, Дӯстмурод. Саломат бошед, тӯй муборак бошад. Ташаккур барои даъват. Ҳама ҳунармандон мана дар ин ҷо ҳузур дорам ба даъвати зинда бош, зинда бош. Манижа бону, Муҳайя бону аз номи Саъдиҷон табрик мекунам ки ҳарчанд омада натонист. Аз номи канали Қурбон Негматов сабт карда шудааст. Бародаро, ро ро саҳнаро кушод кунед, кушод кунед, кушод кунед. То саҳнаро кушод накунед мо ҳам хел нестем. Нестем. Инҷа фармошид, фармо дар болош. Беҷак, ки қарорак бесе оштон меорем. Киҷо? Тамом, тамом. Хондарбой! Бояд табрик мекунем мерем. Ҳамхелӣ мекунем туи калом пага. Бале. Муборак боша бори дигар мо риштаи сухан дур дароз намекунем. Навбата ба ҳунармандо метиҳем. Акаи Дӯстмуродҷон, бори дигар муборак боша туй. Саломат бошед. Сарбаланд бошед Дилшодҷон. Ин домод шумо да чӣ мешид ака? Ҷиянма, ҷиянум. Саломат бошед. Муборак шава. Чӣ ном дошт домод? Шорух. Шорухҷон муборак шава. Ба индиски Шанкар наҳи мурда зинда ҳе. Муборак ҳе. Мардум там наҳи саксафал рали пул. Ба индиски шамхали мешава. Муборак ҳе. Эба кам кам авлод ӯзбекиши дарагашид қарапарғашид яхшимisiz? Хуш kelibsiz, aralash daraga daraga aralash demasa na xudo dodaga aka. Ho ho. Xush kelibsiz. Aziz do'stlar, jigitlar, hammasi xush kelibsiz. Qizlar, bu kim? Mana lar lar xush kelibsiz. Lar xush kelgan uch xil. Туй муборак шавад. Муборак шавад, туй муборак бошад. Мега шароби хизиҷоми туй нӯшем, нишоти зиндагӣ дилҷӯй нӯшем, худоё шодиро гардон фаровон, барои дилбари хушрӯй нӯшем. Саломат бошед, туй муборак бошад. Саломат бошад. Устод Ҳасани Чила, мо накун ягон ҳила. Навбата ба ҳунармандон метем. Оре ки вақти мо камай. Саломат бошед, Дилшоҷон, Дӯстмуродҷон, ҳама ҳунармандон, хуш омадед ба саҳнаи. Микрофон та бигӣ, ман худ микрофон дорам. Ҳар ка микрофони хиша бигирам. Саломат бошед, хуш омадӣ. Қурбони Ҳикматов, хуш омадӣ. Саломат бошед. Қурбони Хол Муҳаммад, хуш омадӣ, марҳамат, шуморо кардем даъват, моро мекунӣ кидат. Дар хонаи акай Шоҳин бисёр як базми беҳтарин барои Рӯзибеки Файзалӣ як қасаги самтудагии ширин. Офарин, офарин, офарин. Бори дигар аз рӯи эҳтиром, аз рӯи меҳру муҳаббат, аз рӯи дӯст доштани шумо ба ҳама меҳмонон қарз аст салом бояд кунем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омаден эй мардум. Аз дидоратон шодем. Мо халқи худододем. Дар як мамлакати ободем. Аз ғаму ғусса озодем. Хешу тавору авлодем. Қати ҳоҷи Дӯстмуродем. Бо қати Дилмуродем. Қати Қурбони Холмуродем. Қати арӯсу домодем. Як қарсаки самтудагирай даст надодем. Ана майдона кишол кунам, қафонаки бинавиш ка набинатона. Қафо, қафо, акай камерачи чашма задистай. Одаморо съёмка, артистора съёмка накун. Моро сеуна артист меган, одам намеган. Артистора съёмка кун. Ҳамаи меҳмонони оли қадр, хеш табор, ёру дӯст, рафиқ, хурду калон, пиру ҷавон, ба ин майдон ҳамеша чеҳрахандон, на дарди сар шавед, на дарди дандон. Ҳама каса хуш омадетон, дӯстон, мардуми Тоҷикистон. Худои таолоро тавалло мекунем, зора мекунем, ки ҳама вақт дар хонадон фарди тоҷик туи тамошоҳо хурсандиён бошад.